кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон ҳамаи ширкатҳои радиои давлатиро маҷбур кунанд то ин ки асарҳои адабии раисҷумҳурраҳмонро дар мавҷи худ пахш кунанд дар ин хусус хабар медиҳад оҷонсии иттилоотии азия пс такя ба директори радиои давлатии тоҷикистон фаррухзиёев дар эфири радиои онҳо аллакай сабти аудиоии китоби раисҷумҳур пахш гардид мо қарори мутобиқ кардашударо аз кумита моҳи октябри соли ҷорӣ гирифтем мутолиаи мазкур барои бардоштани ҳисси худшиносӣ ва ватанпарастӣ ба ҳар як шаҳрванди кишвар гузаронида мешавад баён намуд сардори ширкати радио инчунин зиёев қайд намуд ки барои хондани китобҳои раҳмон аз тарафи давлат ҳунармандони театр ва ровиёни махсус бо овози хуб ҷалб карда шуданд мо аллакай соли дуазору шондаҳ ду китобро тоҷикон дар оинаи таърих бо овози абдурашид хоҷамқул ва забони миллат моҳияти миллат бо овози ҷонибек асрориён сабт намуда ба фонди тиллогӣ супурдем акнун сабти аудиоии китобҳои мазкур дар эфири радио пахш гардида истодааст алҳол китоби навбатии раисҷумҳур бо овози фирӯзи умар сабт карда мешавад хабар дод ӯха артистони халқ